дар соҳаи кишоварзӣ боғдорӣ аз бахшҳои афзалиятнок ва манфиатовар ба ҳисоб меравад. тавассути рушди бештари боғдорӣ метавон ба пешрафту тараққиёти соҳаи кишоварзӣ ноил гардид ва манфиати зиёд ба даст овард. рушди соҳаи кишоварзӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон эълон гардида, давоми солҳои соҳибистиқлолӣ тадбирҳои зиёд амалӣ шудааст. ҳадафи стратегии дигар ки ба таъсиси ҷойҳои корӣ ва афзун гардонидани иқтидори содиротии кишвар таъсири бевосита мерасонад, ҳифзи амнияти озуқаворӣ тавассути рушди соҳаи кишоварзӣ мебошад. бо мақсади таъмин намудани пешрафти соҳаи кишоварзӣ ва ҳифзи амнияти озуқаворӣ аз ҳисоби лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ ва буҷети давлат дар давраи соҳибистиқлолӣ беш аз 12 миллиард сомонӣ равона карда шудааст. дар натиҷаи тадбирҳои андешидаи ҳукумати мамлакат ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзӣ 3 баробар зиёд гардид, яъне аз 7,4 миллиард сомонии соли 2000 ба 21,3 миллиард сомонӣ дар соли 2018 расонида шуда, содироти маҳсулоти соҳа мунтазам афзоиш ёфта истодааст. шароити Тоҷикистон барои бунёд кардани боғҳо хеле мувофиқ аст ва ягона он чизе ки мо бояд ба инобат бигирем, ба назар гирем, ин ҳам бошад вобаста ба минтақаҳо чӣ гуна анвои дарахтони мевадиҳанда парвариш мешаванд ва мақсади ягона он аст ки ҳангоми бунёд кардани боғҳо хуб дар заминҳои обӣ бошад, дар заминҳои лалми бонамӣ таъмин бошад, гирифтани ҳосили баланд аст. баробари гирифтани ҳосили баланд бояд сифатнокии мевае ки истеҳсол мешавад ба талабот ҷавобгӯ бошад. дурнамои боғҳо дар теппаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2016-2020: 2016 1733 гектар, 2017 1485 гектар, 2018 1476 гектар, 2019 1379 гектар, 2020 1200 гектар. кор танҳо аз бунёд кардани боғ ба анҷом намерасад. кори асосӣ пас аз бунёд кардани боғҳо дар мавзӯъҳои гуногун оғоз мегардад, яъне корҳои нигоҳубин кардан, умуман технологияи пурраи парвариши дарахтони мевадиҳандаро риоя кардан аст. ин ҳам бошад дар заминҳои лалмии бонамӣ таъмин ки имрӯзҳо дар қисмати зиёди ноҳияҳои назди кӯҳӣ корҳо аллакай оғоз гардидаанд. пас аз шинондан бояд ки мо корҳои нигоҳубини онро хуб бароҳмонем. пас аз шинондан буридани шоху навдаҳо аз як тараф бошад, аз дигар тараф захира кардани намнокӣ дар навбати аввал меистад ва аз тарафи дигар дар бисёр ҳолатҳо мадди назар мешавад истифода бурдани ҳам нуриҳои органикӣ ва ҳам нуриҳои минералӣ ки ин ба оянда ба ҳаёту сабзиши ҳар як растание ки ҳар як ниҳолчие ки мо мешинонем хеле як аҳамияти калон дорад. ин бояд мадди назар нашавад. аз тарафи дигар нигоҳубин кардани онҳо дар тамоми фасли сол аст. аз гӯем ки ҳашаротҳои зараррасон, аз касалиҳое ки мансуб аст ба дарахтони мевадиҳанда, ин ҳам бояд ки ба назар гирифта шавад. имрӯз омилҳое мавҷуд мебошанд ки ба рушди соҳа кӯмаки зиёд мерасонанд. ба роҳ мондани бунёди боғҳои интенсивӣ ва бо суръат тараққӣ додани онҳо. имрӯз ин боғҳо самаранок маҳсуб шуда боғҳои ҳозиразамон ном бурда мешаванд, зеро дар онҳо дар як гектар аз 1000 то 3500 ниҳол ҷойгир кардан мумкин аст. дар боғҳои муқаррарӣ то 300-400 беғ ниҳол ҷойгир карда мешаваду халос. дар ҷумҳурӣ зиёда аз 500 гектар боғҳои интенсивӣ бунёд шудаанд. минбаъд низ ба нақша гирифта шудааст ки шумораи ин гуна боғҳо зиёд карда шаванд. дурнамои бунёди боғҳои интенсивӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2016-2020: 2016 56 гектар, 2017 83 гектар, 2018 104 гектар, 2019 106 гектар, 2020 153 гектар. ҳосилнокии онҳо бошад аз 300 то ба 700 центнер расад. хеле ҳам ин
дар ҷумҳурӣ ба роҳ монда шудааст. олимони институти боғдорию сабзаводкорӣ дар ин соҳа кор бурда истодаанд. оиди самаранокии чунин боғҳо ҳам дар шароити водиҳои гуногун кор бурда истодаанд. дуюм масъалаи омӯзиши иқлими минтақаҳо бо мақсади дуруст ҷобаҷо гузоштани навъу намунаҳо ёки ҷинсҳои дарахтони мевадиҳанда. водии вахш мутобиқ аст барои ниҳолҳои зироатҳои субтропикӣ, анор, анҷир, хурмо ва ғайраҳо. водии рашт бошад барои дарахтони мевадиҳандаи тухмакдор, аз он ҷумла себунок ва вилояти суғд бошад ва донакдорон, аз он ҷумла зардолу. ба масъалаи дигар зина ба зина бунёд намудани боғҳо дар қаламрави ҷумҳурӣ бо мақсади таъмин намудани аҳолӣ дар тамоми фасли сол бо мева. тавре мудири шуъбаи ниҳолпарварии институти боғдорию сабзаводкории академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон сулаймон раҳматов иброз медорад, боғпарварӣ яке аз самтҳои асосии соҳаи кишоварзӣ дар тоҷикистон ба ҳисоб меравад. релеф, иқлим, хок ва дигар омилҳои табиат имкон медиҳанд, ки тоҷикистон дар Осиёи Миёна аз ҷиҳати боғдорӣ яке аз мавқеъҳои аввалро ишғол намояд. иҷрои саривақтии омилҳои мазкур имкон медиҳанд, ки боғдорӣ ба соҳаи сердаромади кишоварзӣ табдил ёбад. тавассути рушди ин соҳа метавон аҳолиро бо ҷойи кор таъмин намуда, сатҳи зиндагии онҳоро баланд бардошт. саноаткунонӣ дар соҳаи боғдорӣ хеле аҳамияти муҳим дорад. мо метавонем дар ин саноаткунонӣ, коркард ва нигаҳдории маҳсулоти боғӣ метавонад тоҷикистон ҳам аҳолиро бо мева таъмин кунад, дар тамоми фасли сол ҳам содирот карда шавад. ва дар натиҷаи ҳалли ҳамаи ин мушкилотҳо тоҷикистон метавонад ки аз мамлакатҳои пешрафта дар соҳаи боғдорӣ ҳисоб карда шавад, аҳолӣ бо кор таъмин карда шуда ва сатҳи зиндагии онҳо баланд карда шавад. баъд масъалаи дигар, масъалаи дар талу теппаҳо бунёд намудани боғу тогзорҳо ҳаст. тараққӣ додани соҳаи боғдорӣ дар заминҳои водӣ, наздиккӯҳӣ ва кӯҳӣ барои хоҷагии ҷумҳурии Тоҷикистон аҳамияти калон дорад, зеро мо дар баробари бунёди боғ заминҳои бекору корношами кӯҳию наздиккӯҳӣ, ҳамчунин заминҳои санглоху вазнини водиҳоро ба кор меандозем. аз ин лиҳоз ҷумҳурии мо бо сабаби дорои иқлими гуногун буданаш аз самти ҷануб ба шимол ва аз шарқ ва ғарб метавонад дар тамоми фаслҳои сол ҷумҳуриро бо меваҷҷоти тоза таъмин намояд. мо дар кадом мавзеъ, дар кадом майдон бояд ки боғ бунёд намоем, ҳатман таҳлилҳои хок гузаронда шавад. хок чӣ тавр структура дорад, чӣ хел ҳосилнокӣ дорад, ҳамино бояд ба назар гирифта шавад. сипас ба интихоби навъу намунаҳои дарахтони мевадиҳандае ки ба ҳамин мавзеъҳо хос ҳастанд. ва чӣ тавре ки мо медонем, дар бисёр ҳолатҳо вақте ки аз ниҳолхонаҳо, ниҳолчаҳо аз замин канда мешаванд, қисми зиёде аз онҳо, решаи қисми зиёде аз онҳо осеб мебинанд. ва дар чунин ҳолат ҳамин интихоби навъу намунаҳо оғоз мегардад аз худи солимии худи ҳамон ниҳол, аз худи солимии ҳамон нав, аз қисми реша оғоз карда то қад кашидани ёки навдҳое ки дар оянда бояд сабзанд, бояд ба инобат гирифта шавад. он навниҳолҳое ки решаашон солим нест, решаи онҳо ҳангоми канда гирифтан аз ниҳолхонаҳо сахт осеб дидан тавсия дода намешавад барои шинонидан. хуб мешуд ки бар ҳамин диққати зарурӣ медоданд ҳангоми бунёд кардани боғҳо. ҳангоми шинондани ниҳолҳои дарахтони мевадиҳанда бояд ки замин хуб кор карда шуда бошад, тайёр карда шуда бошад, барои шинондани ниҳол мувофиқ бошад. баъзе ҳолатҳо мешавад ки шинондани ниҳол фақат шинонем, ин натиҷа надорад. бисёр ҳолатҳо ҳангоми лой будани замин, бубинед, лой будани замин ниҳолҳо шинонда мешаванд ва гирду атрофи вай бо лой пур карда мешавад, ки ин хеле як зарари манфӣ дорад, зеро ки дар оянда ба пусидани худи ҳамон системаи реша оварда мерасонад. баробари ин бубинед, нафасгирии худи
системаи реша дар зери хок хеле маҳдуд мегардад ва ин яке аз сабабҳои насабзидан хушк шудани дарахтони мевадиҳанда мегардад. тайёр намудани ниҳолҳои ҷавобгӯй ба талаботи давлатӣ, яъне бояд ниҳолҳо аз ҳашароти зараррасон ва касалиҳо озод буда ба стандартҳои давлатӣ ҷавобгӯй бошанд. дар вақти аз ниҳолро шинондан мо бояд бар якчанд хосияти ҳамин физиологии ниҳол аҳамияти хоса диҳем. аввал ба қаду баст, дуюм ба реша. ҳатман решаи ниҳол бояд сешоха бошад. Сешоха бошад, дарозии ҳар як шоха на кам аз 30 сантиметр бошад. вақте ки реша ба пуррагӣ аз замин аз ниҳолхонаҳо канда мешавад ва бенуқсон аст, барои ҳамин дар вақти шинондан боз технологияи шинонданро ҳатман риоя кардан дар кор аст. масъалаи асосие ки мо бояд ба ниҳол чӣ кунем, ин ба шаклдарории соли аввали ниҳол ба ҳисоб меравад ки мо ҳатман ин корро, ин чорабиниро гузаронем ки дар оянда мо аз ҳамин ниҳол шоху навдаҳои солим, шоху навдаҳои даркорӣ ҳосилдеҳ мо бояд гирем. барои ҳамин мо аввал ҳосилдарорӣ мо бояд ҳатман шаклдарории ҳамин ниҳолро ба анҷом расонем. олимон ниҳолшинониро ба 3 марҳила тақсим карда иброз медоранд ки аз охири моҳи ноябр сар карда то аввали фасли баҳор ниҳолшинонӣ 3 марҳиларо дар бар мегирад: тирамоҳу зимистон, зимистон ва зимистону баҳор. аз лаҳзаи хазонрез шудани дарахтон дар ҷумҳурӣ маъракаи ниҳолшинонӣ оғоз меёбад. вақти шинондани ниҳол бояд албатта як чизро ба инобат гирем ки бояд албатта ду шахс иштирок кунад. албатта шинондани ниҳол 3 марҳиларо дар бар мегирад. марҳилаи аввал гуфтем охири тирамоҳ, аввали зимистон ва зимистон. дар ин ҳолат ҳам шинондан мумкин аст агар ҳарорати ҳаво аз 7-8 дараҷа паст набошад ва замин ях набошад. шинондан мумкин аст. дар вақти шинондани ниҳол метавонад ҳамон чуқуричиҳое ки кофта мешавад, паҳноии онҳо 50-60 сантиметр ва чуқури онҳо ҳам низ 50-60 сантиметр кофта шавад. хоки болои ҳосилхезро ба як тараф, хоки тагро ба дигар тараф. дар ҳамин хоки болои ҳосилхез мо метавонем аз 8 то 12 килограмм порӯи пусида омехта карда бо ин хок ва дар вақти шинондани ниҳол аз он ҷумла нориҳои суперфосфат мо метавонем истифода барем. аз 150 то 200 грамм суперфосфат дар ҳар як ниҳол мо метавонем ки истифода бурда шавад. ва ба ғайр аз ин мо метавонем ки ниҳолро дар шарбатхок низ тар кунем бо мақсаде ки решаҳои онҳо дар ҳавои кушод агар истода бошад, дар ҳамин мақсад мо метавонем ки онҳо дар шарбатхок тар карда баъд шинонем. тарзи тайёр кардани шарбатхок: порӯи тоза, як қисм хок ва об омехта карда накам аз 2-3 соат бояд ниҳолҳоро дар ҳамин шарбатхок тар карда баъд шинонда шавад. дар фасли зимистон танҳо дар ҳолати гармии ҳарорат шинондани ниҳол мумкин аст. ба хоҷагидорон ҳатман тавсия доданӣ ҳастанд ки аз оҳаки тозаи ношукуфта тоза истифода набаранд. бо чӣ сабаб? бо он сабаб ки вақте ки мо оҳаки тозаро истифода мебарем, оҳаки тоза дар со элементҳои химиявӣ дорад ва оянда дар мавсими гармӣ метавонад ба бофтаҳои танаи дарахт таъсири манфӣ расонад. дар ин ҳолат вақте бофтаҳо осеб мебинанд, дарахт аз афзоиш сус мешавад, ба нест шудани дарахт, ба хушк шудани дарахт оварда мерасонад. барои ҳамин ҳатман мо бояд бар оҳак сафедхок ҳамроҳ намоем. агар бо 3-4 кило оҳакро агар мо истифода бурданӣ шавем, мо ҳатман бояд ки то 1 килограмм сафедхок мо бояд дар ҳамин чӣ омехта намоем, ба пас истифода барем. вақте ки мо боғро бунёд кардем, чизҳои зиёдатӣ аз боғ бароварда шуд, тоза шуд, гирди атрофи дарахтон, гирди чӣ ҳамаш чӣ кардем, ба тартиб даровардем. ҳатман мо кори аввале ки мо амалиёти аввале ки мегзаронем, ин аз ҳамин сафедкунии танаи дарахтон, танаи ниҳолакон шурӯъ мегардад. боғдорону хоҷагидорон метавонанд ниҳолҳоеро интихоб намоянд ки ба талаботи стандартӣ ҷавобгӯй буда аз ҳашароти зараррасон ва касалиҳо озод бошанд. дар вақти шинондани ниҳол бояд хоки ҳосилхезе ки бо поро омехта шудааст аввал ва баъд хоки
дигар рӯи заминӣ ва ҳамин як чизро бояд аҳамият дод ки гардани киреша ҷое ки пайвандӣ ҳаст бояд аз хок 2-3 сантиметр баланд бошад чунки напусад ва метавонем новобаста аз шароити замин метавонем бо об ниҳолро таъмин намоем ва ниҳоли яксола дусола бошад бо мақсаде ки дар оянда авҷ гирифтан мо метавонем онро баландии пояҳоро аз гардани киреша то 60-80 монда кӯтоҳ кунем. Баъзан решаҳое мешаванд ки мисол дар вақти кандан осебдида ҳастанд ё ки шикаста ҳастанд ва аз ҳад дароз мебошанд мо метавонем ки онҳоро кӯтоҳ намуда решаҳои осебдидаро бубурем ва дар оянда низ решаҳои паҳлӯӣ месабзанду ниҳол нашрнамои худ меёбад. Бо мақсади нигоҳ доштани намӣ мо метавонем ки чуқуриҳоро бо гирди атрофи онҳоро бо арамайда бо порӯи пусида ва коҳ низ пӯшонида шуда то бо як муддати муайяни ҳамин намӣ нигоҳ дошта шавад. Дар вақти шинондан бояд нақшаи шинондани дарахтҳои мевадиҳанда риоя карда шавад. Дарахтҳое ки бар астуқ парвариш карда мешаванд, дарахтҳои мисол шафтоло ҳастанд ба донакдор аз он ҷумла 5/6 ё ки 6/6 аз он баъзан себҳои мо себҳои интенсив бошад агар мисол байни қаторҳо 4 байни фосилаи онҳо аз 1 то 1.50 шинонида мешавад дар боғҳои интенсив. Дар боғҳои муқаррарӣ бошад 5/5 5/6 низ шинонидан мумкин аст. Агар ин фосилаҳо риоя карда нашавад дар натиҷаи зич афзоиш ёфтани дарахтҳои мевадиҳанда метавонад дар оянда низ ва ҳама касалии ҳашаротҳои зараррасон зиёд гарданд ва афзоиши онҳо ба якдигар монеа мешаванд. бояд баландии ниҳоле ки аз тухм парвариш мешаванд аз 110 то 150 сантиметрро ташкил диҳанд. қутр яъне ғафсии он аз 15 то 25 миллиметр бошанд. ҳамчунин решаи ниҳолҳо нағз инкишоф ёфта аз 3-4 шохаи асосӣ бояд иборат бошанд. тағйирёбии иқлим дар кураи замин ҳарорати ҳаво сол то сол мумкин тағйир меёбад. гармиҳои хеле зиёд дар фасли зимистон ба назар мерасад ва чӣ тавр бояд кард ки мо ҳамон дарахтакҳои ҳамон ниҳолҳое ки мешинонем яъне боғ бунёд мекунем ва инро муҳофизат кунем. ин ҳам чорабиниҳои махсус гарондан дар кор аст. Дар фасли вақте ки гармои сахт баланд мешавад, ҳарорат баланд мешавад, ҳамин ҳолат тавсия дода мешавад ки шабона ҳамин ниҳолчаҳо бо намӣ таъмин карда шавад. намӣ берун аз реша ва ҳангоми сабзиши хуб пайдо шудан мо метавонем бидуни реша яъне ки ғизо додан ба худи реша мо метавонем ғайри решагӣ истифодаи он маводҳое ки ба нумӯ сабзиш ва рушди растанӣ мусоидат мекунанд истифода барем. метавонем бигӯем ки ба чунин мавод маҳсуб аст нурии нитрогенӣ карбамид ки мо метавонем ки маҳлули вайро 3% 2% вобаста ба нашонамои дарахтон истифода кунем. ин ҳам хеле як мусоидати хуб мекунад ба нашонамои растаниҳо. умуман ҳамаи растаниҳо аз он ҷумла дарахтони мевадиҳанда ва ток ба сабзияшон хеле мусоидати хуб мекунад. ин чорабиниҳо ҳатман бояд гузаронда шавад. албатта яке аз роҳҳои асосии таъмини рушди боғдорӣ дар мамлакат риояи ҳатмии қоидаҳои агротехникӣ ва баъд аз шинондани ниҳол нигоҳбини онҳо мебошад. агар ниҳол дар ҳар як мавсими шинондашуда нигоҳбин нашавад, бунёди боғ ва ё мавзеъеро хӯрамгардонӣ ғайриимкон мебошад.